так кабуд ба бар карда аз Хоҷазода Беҳрӯз моро хоҳем бинем. мо мебинем ки Муҳаммад Абдураҳмонов бо касе салом медиҳад ва дар курсии мураббигӣ менишинад. Беҳрӯз Хоҷазода бар муқобили рақиби 22 солааш ба майдон мебарояд. ноиб қаҳрамони ҷаҳони гӯштини ҷудо аст. ин паҳлавони булғористонёни наврасон дар қаҳрамони ҷаҳон ноиб қаҳрамон қисмати финалӣ баромад карда буд. бо паҳлавони мо куштин гирифтааст, бо Ҷалолиддин Абдуллоев куштин гирифтааст. хоб акнун Беҳрӯзро мебинем чӣ гуна куштин мегирад. ҳоло остини рақибро мустаҳкам дошт ва як остин раҳо карду гиребон мечаспад. ҳоло бояд бо ин шева агар куштин гирад шудоӣ агар имконият надиҳам барои якдигар шояд довар ин ҳолатро пайхаст кунад ва барои онҳо шуда. Беҳрӯз Хоҷазода бисёр ҳам хубии кораш дар он аст ки пеш меравад. беҳарос пеш меравад. ин яке аз имтиёзҳое ки барои Хоҷазода Беҳрӯз ба даст меояд. хуб акнун набард идома меёбад. ҳоло часпиши онҳо бештар мешавад. ҳуҷумҳои Беҳрӯз Хоҷазода Христоф Маркро ҳолати ясайкоми метавонад Беҳрӯз Хоҷазода ба кор барад. ҳоло кӯшишу барои замин нигоҳ доштан, ҳолати ла додани даст. Хоҷазода Беҳрӯз кӯшиш мекунад барои пайдо кардани дасти рақиб ва ин шева намегузарад. идомаи набард. садои тоҷикӣ ҳам мешунавем дар инҷо. барои Хоҷазода Беҳрӯз рафтем ба пеш садо мекунанд. бисёр ҳолати хатарнок буд ки Христоф Марк амал нишон дод. амал карда ин паҳлавони булғорӣ бисёр ҳам хатарнок буд ва Хоҷазода Беҳрӯз худро канор гирифт. бояд ин шева куштин нагирад Хоҷазода Беҳрӯз. бояд фаъол шавад ва агар на мубориза мушкилтар мешавад. хуб акнун қисмати аз вақти асосӣ барои онҳо дар пеш аст. амин шева барои Хоҷазода Беҳрӯз гаштаю баргашта сари китф кардани ӯ аз эҳтимол дур нест. на қувва базан намерасад. не қувва намерасад. аммо хуб аст ҳуҷумҳо. боядиро ба назар гиранд. шидодиам барои паҳлавони булғористон бале хуб аст. барое ки се амале буд аз ҷониби Хоҷазода Беҳрӯз буд. яку як бора. аммо фириптаи чунин шудоҳо нагардад. бояд партов бошад. партов аз ҳама муҳим аст. агар партов бошад пас хубтар аст. чунки мухлисон аз Беҳрӯз аксуламал аз ҷониби Христоф Марк буд. вале ин ҷо Беҳрӯз ба фикрам нақшаш хубтар буд. ҳоло ист паҳлӯ афтидани Христоф Марк шояд барои Беҳрӯз ва заре диҳад. шудо бале тариқи сар ва Хоҷазода Беҳрӯз дар инҷо пирӯз мешавад. хоб дӯстони азиз, аввалин пирӯзӣ барои Хоҷазода Беҳрӯз ва баромад ба даври минбаъда. акнун кори Хоҷазода Беҳрӯз ҳам мушкилтар мегардад. бояд бедор шавад Хоҷазода Беҳрӯз. ҳамон гӯштинҳое ки қаблан мегирифт бисёр оли гӯштин мегирифт, аммо пазмон шудаем.